ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи печтоби замонро оғоз менамоем. Мавзӯе ки интихоб намудем чунин унвон гузошта шудааст: муросо ояндасози оила. меҳмонони азиз, ба студияи телевизиони Симои Мустақили Якум хуш омадед. чанде пеш дар саҳифаи иҷтимоии фейсбук як эълоне навиштам, дарҷ кардам вобаста ба хуб печтоби замон. вақте аксарият фаҳмиданд ки дар барномаи имрӯзаи мо Муяссархон Маҳмудова иштирок мекунанд, бисёр нафарон ба ман муроҷиат карданд, навиштанд: ман суханро кашол додани нестам, қабл аз ҳама мехоҳам як навори пешкаши шумо намоем, сипас шурӯъ мекунем ва суҳбат менамоем оиди ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ дар ҷомеа. марҳамат. Келин мекадагӣ шавид саратонга ранг мешудааст. Ҳамин хелан духтарои нағз бисёр. Ана акнун шишта ӯю хаёла бенанд. Келини духтур кунам нағз. Ҳозира солу замон ба духтур ани худӣ. Вой, гӯид давида карда ҳам буваҷон? Гуфта мебиёд. Ӯ гол бепул, массаж бепул, нағз неми? Ё келини ошпаз кунамме? Ин порча аз навиштаҳои Муяссара Маҳмудова аст. ӯ ба мафҳуми русӣ постҳои аҷоиб ва тарбиявии худро бо шеваи оммафаҳму халқӣ бештар тариқи шабакаҳои иҷтимоии фейсбук нашр мекунад. хонандагон бошанд, онро дар фазои интернет паҳн мекунанд. аз шарҳи истифода барандагони шабакаҳои иҷтимоӣ ва мессенҷерҳо маълум мешавад, ки ҳамаи навиштаҳои Муяссара Маҳмудова аз ҳаёти воқеии мардум гирифта шудааст ва асосан характери тарбиявӣ ва панду ахлоқӣ доранд. яке аз чунин корбарони фаъоли фейсбук Муяссара Маҳмудова, ки пайваста бо матолиби ҷолиби хонданӣ дар саҳифаи фейсбук фаъол ҳастанд ва мо якчанд матлаби он касро ки вобаста ба муаммоҳои оиладорӣ, вобаста ба муносибатҳои хонаводагӣ, муносибати хушдоману арӯз, муносибати фарзандон бо падару модар ва дигар умуман мавзӯъҳои актуалӣ буданд, дар нашрии Сухани Халқ бознашр кардем. баъди таҳриру таҳлил бознашр кардем. ин навиштаҳо ки бештар дар ҷанри ҳикоя баррасӣ шуда буданд, аз ҷониби хонандагон ба хубӣ, ба хушӣ истиқбол гардид. онҳо якчанд навиштаҳои Муяссара Маҳмудова аз ҷониби хонандагон вокунишҳои муассир ҳам омада расиданд. имрӯз одамон ба шабакаҳои иҷтимоӣ дастрасии бештар доранд. тариқи интернет ҳам маълумот мегиранд ва ҳам навиду воқеаҳои аҷоибро бевосита пахш мекунанд. Бобоҷон Қурбонов, сармуҳаррири нашрии Сухани Халқ, мегӯяд: дар байни мардум истеъдодҳо эҷодкорони соҳибқалам зиёданд. Он чизе ки аз халқ мебарояд, одамон онро хуб истиқбол мекунанд. аз ин рӯ мухбирону хабарнигорони нашрияи Сухани Халқ бештар ба эҷодиёти халқ ва ҳодисаҳои бо ҳаёту зиндагии мардум вобаста эътибори ҷиддӣ медиҳанд. масалан, яке аз корбари фаъоли шабакаи иҷтимоии фейсбук Муяссара Маҳмудова бо постҳои аҷоибаш, ки дар саҳифаи интернетии худ дарҷ мекунад, диққати сармуҳаррири нашрии Сухани Халқро ба худ ҷалб кардааст. то имрӯз 4 ҳикояе, ки ба қалами муаллиф Муяссара Маҳмудова тааллуқ дорад, дар саҳифаи нашрия дарҷ шуда аз ҷониби хонандагон хуш истиқбол шуд. ҷолибии ҳикояҳо дар он аст, ки навиштаҳои Муяссара Маҳмудова дар он аст, ки он бо шеваи зебои хуҷандӣ ва хеле самимӣ, тоҷикона иншо мекунад ва мо вақти таҳрир кӯшиш кардем, ки ҳамин ҷаззобияти худаша, ҳамин аҳамияти худаша, ҳамин зебогии худаша то ба андозае дар навиштаҳо ҳифз кунем. дар маҷмӯъ имрӯз ҳар нафаре ки дилсӯзу ҳамдарди ҷомеа аст, ба мушкилоту муаммои оилаҳои ноустувор бетараф намемонад. бахусус барои баъзе ҷавонони имрӯза шунидани панду насиҳати калонсолон бегона шудааст. бо вуҷуди корбариву фаҳмонидадиҳӣ ва ба созишандозии оилаҳои номуросо аз ҷониби шӯъбаи кор бо занону оилаи ҳукумати шаҳр, ташкилотҳои ҷамъиятӣ, воситаҳои ахбори умум, интернет майдони васеъи маълумот барои омма гардидааст. бинобар ин шахсоне ки ба ҷудошавӣ ва ҷанҷолу нофаҳмӣ дар оила бетараф нестанд, тавассути шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ новобаста аз масофа бо навиштаҳояшон барои муросои устувории оилаҳо мусоидат мекунанд.
аслан ихтисоси шумо иқтисодчӣ аст, лекин ба фикри ман ҷаҳонбинӣ бой дунёи бои ботинии шумо аст ва сухандонии шумову қалами бирои шумо аст ки ин қадар як навиштаҷотҳои пуртаъсир, як созанда, омӯхтанӣ, тарбиявиро менависед. Ба чӣ хотир ба навиштани маводҳои тарбиявӣ даст задед? аввалаш ин ки ман бихел ҳаҷми калон аудиторияи худро ёфтан инқадар ҳам нияти калон надоштам. вақтҳои холигива менавистам камтар, бисёртар аз ҷиҳати юмор менавистам, ҳаҷвӣ менавистам ки ба хонданаш, фаҳмиданаш, расониданаш осонтар бошад гуфта. ин гуфтам мумкин як завқ, хобби мегӯн, лекин ҳар он чӣ ки навиштаам ин бисёртар аз ҳаёти худам гирифта шудагӣ. ҷоҳое ки ҳамон вақт мумкин буд ки корректировка нашавад, ман ҳамон ҷоҳое ки вазмин омадагӣ ҳаёт ба ҳамон чизашо юмор ки қабул карда истода, бо воситаи ҳаҷв қабул карда истода, осонтар када хел хонандаҳо пешниҳод кардагӣ. муносибати мобайни хушдоману арӯс, муносибати мобайни масалан домоду хушдоман, муносибати мобайни зану шавҳар ва ҳамчунин муносибати байни фарзандону падру модарон, ин худаш як муносибати аст ки бисёртар аҳамияти ҷиддӣ талаб мекунад. як арӯси хонатон вақте ки хона мебарид, дили ваето ёфтана барои хушдоманам ин як масъулияти калон. барои арӯсе ки ҳамагӣ 17 сола, 19, 20, хайра 23 сола бошадам ки як оила мебиёд, як дунёи дигар мефурод, барои вайҳои ҳам ина қабул карданаш як чизи мушкилтар, аз они хушдоман ҳам мушкилтар, чунки вайҳо як муҳити бегона мефуранд. хушдоман чӣ ки набошад хонаи худаш, чӣ ки мегӯянд дегу табоқи худаш, вай фақат як масъулият дорад, амин духтарбор қабул кунад, камбудиҳои ҳамон келина рост кунад, боз дили ҳамин келина фаҳмад. хушдоман як кас ба муомила мекунад, лекин арӯсе ки ҳамин хонава арӯс шуда мебиёд, новобаста чанд кас ҳамон оилава ҳаст, ҳамон авлодба ҳаст, ҳамон хештаборо ҳаст, ҳар яки ваёе ҳаракат мекунад ки дилашон наёвад, ҳар як ваё мехоҳад ки наздиктар худашо наздиктар кунад. барои ман фикр мекунам ки масъулияти арӯс нисбат ба масъулияти хушдоман ин вазнинтар гуфта. пас муросо аз ки бештар вобаста аст дар оила ба фикри шумо? одамои бисёр яксе дилашо ёфтан осонтар ко. барои ҳамин амон муҳите ки арӯс ҳамонҷо мефурод, ба фикри ман ҳамин муҳите ки ҳамин якта дили арӯса ёфтанаш осонтар нисбат ба оне ки арӯс забони муҳита ёбад. ба фикри ман. фаҳмо. бо навиштаҷоти Мияссархон Маҳмудова, хуб шумо ҳам ошно ҳастед, мехонед ва чӣ хел таъсиргузор шуда? бале, ман имрӯз гуфта метавонам ки мо чанд сол инҷониб дар он ҷо чанд ҳазорҳои зиёд дӯстӣ мекунем. ҳар рӯз қариб постҳои ин касро мехонем. бисёр пости олӣ аст. чанд кас бо ин пост ҳаёти худашро дигаргун ҳам кард. ва ман гуфта метавонам ки оила худаш ин асоси зиндагонӣ аст. ғайр аз оне ки тақдири худованд метиҳад ва сохтанаш дасти худи банданда. лекин бо воситае ки имрӯз дар вақти холигӣ мо ин постҳоро мехонем, бо ин пост як чанд оилаҳо ё як чанд ҷавонҳо дигаргун шуданд, ҳаёти худро дигар хел сохтанд ва он касро ғоибона шиносанам аллакай дӯсташон медоранд. ҳар рӯз постҳои ин касро интизорӣ мекашанд ва ман ҳам инчунин мехонам ва ҳар рӯз қариб механдем, дӯстӣ мекунем. ва имрӯз аз дидани шумо хеле хурсанд ҳастам ки рӯпарӯ шудем ва барои шумо муваффақият мехоҳам. боз саломат бошед. маълуме, ман медонам ки шумо ҳам яке аз истифодабарандагони фаъоли шабакаи иҷтимоии фейсбук ҳастед ва аз навиштаҷоти Мияссархон Маҳмудова бохабару бархурдор ҳам шудагӣ ҳастед, мешавед. албатта хуб, ба зиндагии мардум чӣ хел таъсиргузор шуда истода? шумо ҳамчун як нафар фаъола, зани фаъол мушоҳида мекунед ҳамин навиштаҷоте ки чоп мешавад? ман ҳама рӯз ҳамин постҳои Мияссархони худам интизорӣ мекашам. вақте ки ҳамун сомонаи фейсбука варақгардон мекунам, мебинам ки имрӯз Мияссархон чӣ нависта бошанд, дар кадом мавзӯъ. вақте ки ҳамин арафаи иди бонувон буд, рӯзи модарон 8 март, як посташон барои ман хеле таъсир, шахсан ба худам таъсир расонд. он постҳое ки Мияссархон менависанд, аз забони худи халқ оммафаҳм карда ки менависанд, бениҳоят таъсир мекунад. чӣ хеле ки худашон гуфтанд, шӯхи омез, ҳазл омез посташон менависанд, бисёртар қабул мекунад. дар як ҷое рафтам, суҳбат кардам бо аҳолӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят вохириҳо ки доштем, суҳбат кардам. дар ҳамон ҷо ҳам ҳамин пости насиҳати
амма ба ҷанаш ана ҳамина занҳо баробар як зал ҳама занҳо ҳамина мегуфтанд ки ана муаллима шумо ҳамон насиҳата гӯш кардед ми ва ҳо намедонанд ки Мияссарахон навистагӣ ҳамин пости иное мегиранду ба вайбер мегӯянд вайбер ба аз як нафари дигар мепартояд мардум намедонад ки вай поста ки навистагӣ лекин медонад ки ҳамин хел хушрӯ насиҳат кардааст ҳамин ба ҷанаш бениҳоят таъсирбахш будааст лекин ман итминонам комил ки Мияссарахон чӣ хеле ки худашон гуфтанд ё аз ҳаёти худашон умуман услубу одоби шарқиёнае бисёртар ҳамон посташон ба ҷорӣ мекунанд ки ҳатман бояд чӣ хел эҳтироми шавҳара хушдомана оилаву оиладория чӣ хел гузарондан дар кор ки ҳамон оилава муросо шавад ҳамон оила мустаҳкам шавад ино аз забони амма ё ки масалан мегӯем ҷанҷоли зану шавҳара пост мекунанд Ҷӯрабой ако як герояшон ҳаст бале дуруст ва инҷо дар бораи Ҷӯрабой ако мо ёдовар шудем ёдрас гардидем Қумри Нисо як нафар дугонаи шумо инҳо қаҳрамонҳои воқеӣ ҳастанд персонажҳои ё ин ки аз дар ҳаёт ин шахсон мумкин ҳастанд мумкин зиндагӣ кунанд ё ягон кас худашон ҳамиҳо шабоҳат яно лекин инҳо видумане хаёле бештар баъзи ҳамин роли Ҷӯрабой ако ман шавҳарма мемонам баъзан обуранги бадеӣ ҳам албатта бе ин намеша ин сари навиштаҷотам ҳамин 2 сол пеш вақте ки ҳамин женсовета ташкил кардем ин чиз қадарам вай набуд маълум набуд кам буд баъд сони занҳо талаб карданд ки дарозтар шавад дуюм серия шавад сеюм серия шавад илҳом омада меифтасам хел ин ҳар як ҳаёти инсон ҳар рӯз агар ҳамин ҳаётон агар тахмин кунед ҳамин хел лаҳзаҳои хандаоварашам ҳай лаҳзаҳое ки истода як чизе фикр карданам дар кор мешавад барои ҳамин як чиза хондагӣ будам ки ҳамин ҳаҷнигори Ӯзбекистон Обид Асомов раҳматӣ ҳамон кас доим вешонба кисташонба якта блокнот якта ручка гиром мекаштанд ки вақте ҳамин ягон ҳолати аҷоиб шавад дару нависта мемонданд манам охирин вақтҳо ҳам хел шудам як соли охир ҳамин лаҳзаҳои беҳтарини ҳамин ҳаёт агар хандаовар бошад дару нависта мемонам ки пости оянда ба ин як вай шавад стимул шавад гуфта нависта мемонам анакун нигоҳ кунед аз навиштаҷотҳои шумо гуфтед ки бештар аз ҳаёти худатон мегиред атрофиён масалан хешу табор ё масалан хуштоманатон ё шавҳаратон ё арӯси хона келинатон аз ин намеранҷанд онҳо худашонро мешиносанд аз ҳамон навиштаҷоти шумо шавҳарам хондагишон не лекин ягон бор чунки ва ё фейсбук ба нестиянд баъзе агар ҳамин хел гашта вайберашон ба ягон дӯсташон ягон ошношон фисонда мона ина бе занҳо чӣ хел бало будиянд гуфта агар фисонанд ту мехонану ба ногоҳ ҳамина ту навистагӣ набошӣ мегӯянд сони ман мегӯям не ина ман навистагӣ будам мегӯям ҳичӣ намегӯям мефаҳмам ки ман ҳамин хел шӯхтабиат новобаста аз он ки оилава ман сахтгир ҷош биёд мисол бачаҳомо сахт ҷангам мекунам лекин шӯхтабиат ки ҳастам қадар аҳамият намедиҳам дар зиндагӣ ҳар гуна ҳолат мешавад ва акси ҳолатро ҳам шумо мешунавед гӯш мекунед ам ба фикрам марҳамат имрӯзо бисёр оилаҳои ҳозир пага басода ҷудо мештагиҳо аз тарафи суд ариза метиҳад ки шумо манинҳое дида бироитон гуфта ҳар як аз сӯрова муросова мо 19-20 оилаҳои дида мебарем 4 соат давом мекунад шуро аку ман надонам ки кадом лаҳзаҳои ина гуфтам мумкин ки телевизор ба ҳамин чизои гуфтам мумкин бошад не мегуфта ман бо фикру хаёл мекунам ман як бор маротиба гуфтам ки биёитон ин оилаам хонаводаи ду қудоҳой овардим падару модароя келину домотои навам келину домотои кӯнаям оилаҳои бисёр зиндагони касои дигаам омдан ҷудо мешим гуфта ман ҳамин масъалаи мондам ки биёй то ҳамин шӯрои муросои мо ва телевизор иштирок кунад чом кунад навор бигиран бенан охе халқомо як лаҳзаҳои шудост имрӯзо ҳодисаҳои арӯсро намефаҳмад арӯс шавҳару шавҳар занро арӯсро намефаҳмад арӯс шавҳара намедонад шавҳар занаша донистан намехоҳад тарбияи оила мо акун чизе гуфтани фикр хулоса ки вақте ки одамо фарзандони худашонро тарбия мекунанд калом мекунанду ба воя мерасонаду ба шавҳар медиҳанд пеш аз ҳама бояд хонадорӣ оиладорӣ омӯзонанд духтарҳо
دخترها اگر همه چیز اویل سر میشد حیات زندگی از سرشویش تا آغاز تا انجامش در اویل میگذرد. برای همین من التماس میکردم که وقتی که دختر 18 ساله میکنن 17 ساله میکنن و وایهای اویله و تیار میکنن یا نمی و من اونجا دومه کلنچه بوده موندن خانش به چون این دخترچه هیچ کار نمیتونه. شما کجا نگاه کردید مادر وقتی که شما تیار میکنید نیم سال با یا یک سال من عمدگی رو میرم یعنی که مثلا دیگر جاها همه شوره ها و همه خلق وایها میشد قاعده تیار نمیکنیم. وقتی که دختر شوهر به میتی یا خانواده و برادر میتی آخه این کار کردن ممکنه خیلی اویل تازگی آزادگی معامله خوش معاملگی این چیزا همش شده نش در کار پیش از اون که شوهر براری ما دختر مایه. فهمم. الان نگاه کنید وقتی که مثلا شما رو به شوهر داده بودن به همه همین طلبات شما خب تیار بودید؟ نه تیار نبودم. یکمش اینکه من استودنت بودم میخوندم. دومش که وقتی که خانه پدر مادرم بودم من یک دختر بودم همه یاردم میداد پدرم مادرم دادرم وقتی که مادر کنم زنده بودن اون کس یاردم میدادن خدا خونی ما و عائله ما و همین دختر به همه کاری خانه بار نمیکردن اصلا که نغز میخوندن همه شما میگفتن که یه بار خوند سونی بوای دوامش به همین کارهای خانگی هم یاد میگیرد گفته ما همین چیز به آوره بودیم که یک وقت اوجه فهمیدن که من سالم تیار شده که شوهر دادن همین کلینش رفتم خانی عائله که من عروس شده آمدم همون فرقی عائله مویو این عائله که من عروس شدم فرق از زمین تا آسمانه بود. یعنی کدام عائله؟ عائله ما نسبت به فرزندان خودشان اینقدر سختگیر همین کار باید که یادگیری خانه شهر بروی همین کار کردن در کار گفته مثلا من مجبور کردن نان پزاندن یا اینکه یگان خیلی اختای قینی خمیریگی که ولی زنکای کلان نمیتونستن همین های کناندن خیلی نبود. اما کلین شده که اومدم عروس شده اومدم دیگه عائله به خودمونی من به همین چیزایی که نمیتونستم خودشون گفتن هیچ گپ نه ولی شما و یاش چهل که روسا میگن вся жизнь впереди ما شما یاد میتونم گفته خودشون گرچندی که خیلی کاری دولتی و کار میکردن سهر ساعت تشخیص میبرفتن منم استودنت بودم یا پدرم خیلی کارخونه دولتی کلام کار میکردن خودشون یاد میدادن میگفتن که اگر نتونید البته پرسیدن عیب نمیگفتن همون پرسیده همون خونه که من عروس شده آمدم همون کارهای همه خودشون یاد دادن پرسیده مراسا شد خودشون گفتن که اگر ندانید پرسید این یگان جای عیبش نیست میپرسیدم اگر ندانم همون چیز برابر میپرسیدم اصلا نگاه کنید که امروز این کس هر آشپزی یکی از طرفخانه‌های نامدار ایتالیایی در یکی از شهرهای فدراسیون روسیه هستند. خب تشکر. مکتبی خوشدامن که اسبابی سختگیر بودنشان اسبابی که همون خانشوننده یک عائله و یک کنستیتوسی معینشان بود یک چارچوبه معینشان بود هر یک کار رژیمی خودش داشت برای همون این مکتب شد. با میاسر خود صحبت کردیم همه ما یک حسیاتی مثبت ما را فرا گرفت. نوشتجات این کس به طریقی اگر نصیحت کنید حاضر شما گفتید که نصیحت کنیم جوانو قبول زیرا که نصیحت همچون محکوم قبول کرده می شود اینجا باشد همچون شوخی همچون یک هزل یعنی روحی نوی تربیت بله یعنی انسان خودش رو خطاگی خودش رو دیده بعضا میشه جهلتو میبید بعد چند وقت خنده تو میبید که همین حادثه همین خیلی شدگی بود گفته در نوشتجات این خیلی سرت زدم کفت نیو بلکه باید جهتی مویل میگیم کاسوی نمیگم مویل همین یک طریق شوخی کردی همین چیز نشان دادگی اگه اون چی که میگن که نمیفهمند زن و شوهر نمیفهمند این حالتی در حالتی که همین در عائله میشود حالت جنگجویی اگر گیریم اگر ما همین چیزا که بسیار وامیخوریم یعنی نهایت درجه در حالت ایموشنالی میشن یعنی جوش و خروش جنگ
انا گویم فعل و دادگویی و انا میخیل حالت دیه این در این حالت نه نصیحت قبول کرده میشود یکدیگر را شنیده هم نه نمیتوانند محکوم قبول کرده میشود برعکس ما کوشش میکنیم از نقطه نظر روانی همین علنگی که شده ایستاده است اون رو خاموش سازیم ثانی عقل ها کار میکنن ثانی حالت های شوخی روان میشود اون چی که میگن که دخترها کنی یا که چی با این خیل یعنی این وابسته از خوشتومند کی رو باید قبول میکنن اویل با خدمتگار قبول میکنن دختر قبول میکنن کلی قبول میکنن یا برای فرزندش رو از کوچه گنداشته گرفتن قبول میکنن کدام مرام کردی و قبول میکنند کلین با کدام مقصد میکنند اگر دختر قبول کردنی باشد میگه دخترم شما حالی جوان هستید آینده من شما به همیشه یاد میتیم لیکن اگر برای فرزندش باشد شما اگر کلین نغز میبودید سرم کوچه نمی برآمد و به ترتیبی نمیکرد این وابسته است که با کدام مقصد کلید رو به خانه میاره فهمو همینجا باز یک نوشتجات دیگر رو من حاضر برای شما خاطررسان کردنی هستم مرحمت گوش کنید و برای اون تماشاچیانی که امروز ما رو تماشا کرده استادن شاید اون نفرانی که امروز نمیدونند یا نمیشناسند که مثلا مؤلف همین نوشتجات کی است باز یک بار دیگر تماشا کنند و از نزدیک آشنا شوند مرحمت کلین گفتگی سحر ساعت 5 خسته دری کوچه های آب زده گلها و آب مانده همسایه ها کدی سلام علیک کده نانشته تیار کده همه کار به گسل نمی کند می همه کلینش خستگی علکای ها انی من حالیم خوب ساعت چند شد گویتان؟ ساعت 10 روز شد همینه کلین نمی کنم وای دختر عبدالرسول مگزینچی کلین می کنم دخترش خوشرو قد بلند سب سفید موی دراز وای قد و برش نمی گویتان می وای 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 یوه نه وای نمی گیرم همینه می گیرم گیرم نتید سرمه گرفته رسیو می بروم گفته ترساندگیش به کلین کردم دیه چیکار کنم نغز دیدگیش قریب 1 سال شده حالی هم از نویره دام و درگ نه منم نبیره دار شدن میخواهم اوچه شده پیشگهی تخمانده 6:30 می بیاد از ساعت 9 در آمد خواب میرن تا سحری ساعت 10 یگان رزولتات نیست همین روز بینم زنش برداشت است فیلم قطی ها تنجیمی دادات قطی 30 سال باز زندگی میکنم یگان بار منو نبرداشتیان تو چیزی جنست گویم بابا جان همین روز آرزوتان شد امروز اوزی و رفتیم فاطمه و حسن بود است من صورت اوزی گفته نشان تیاد میشد می اصلاش خودم فیلم گنده یک راو من در رو گپه فهمیده نفهمیده داد میگم کلینم رسویم نست آبی روان برین ها خوب گفته می استد ای بشه رویش بگویم هم میبخشید بابا جان دیگر نمیکنم میگد خدا خواهد حسن جانم فوتبالیست میکنم تولد شود چالپک کده همه تونه خبر میکنم همو را هم من شمها و جان نغزی دیه تشکر و دستتون درد رو نبیند واقعا هم تربیوی است به فکرم اکنون معلمه چی میشد که همین خیلی مشکلات زندگی رو یک شاید سبکبار شاید با یک شوخی قبول کنن لیکن متاسفانه می شود طور روانشناس در برنامه ما اشتراک میکنن گفتن سری جل سری مثلا فعل با یک حادثه های ناخوش هم آورده رساندنش متاسفانه ممکن است و این حالت ها رو ما میبینیم اکنون درباره تاثیر اینترنت گفته استایم نگاه کنید که توسط اینترنت چقدر مثلا مواد تربیوی چاپ می شود که یکی از مؤلفان اینجا در برنامه ما نشسته اشتراک میکنن اکثریت جوانان امروزه گوش نصیحت شنو ندارند با من راضی شده میتونه جوانان ما حالا باز فکر شما رو میگیریم با اشاره خب سر یعنی تصدیق کرده ایستادن اینترنت امروز به زندگی خرد و کلان وارد شده است الکای خواه نخواه ما الکای تابع هستیم ما گوش میکنیم میخوانیم میدرایم یعنی استفاده میبریم الان توسط همین اینترنت تربیه کردن تا کدام اندازه هدفرس است به اندیشه شما حالان که وقتی مثلا اعضای همین کمیسی مراسو هستید باز همین اینترنت زندگی بیشتر جوانان رو ویران هم کرده است توسط مثلا نادرست استفاده بردن تلفن های موبیلی مسنجر های همین خب اینترنت زندگی متاسفانه خب جدا می شود عائله جدا می شود تا کدام اندازه تاثیر بخش شده میتواند اینترنت مرحمت
дар ҳақиқат ин аз ҳамон шахсе ки бо ҳамон интернет сарукор дорад, вобастагӣ дорад, бо ақлу фаросати он одаме ки ҳамин бо интернет сарукор дорад, вобастагии дуруст дорад. дар ҳақиқат ана ҳамин он чизҳое ки имрӯз Муяссарахон дар инҷо навиштаанд, гуфтаанд, бисёриҳо ҳамина чуқур дарк карда истода, зиндагиашон ба ҳамина истифода бурда дар ҳаёти оилавӣ ҳамин ҳодисаҳо. Ин чиз як чизи барои як шахс не, ин чиз шакли умумӣ дорад ва ҳар як кас ҳамин вақте ки мехонад ҳамина бевосита худаша пеши назар пеш аз ҳама мебиёрад ки дар ҳолати зиндагии вай дар зиндагии вай ҳамин ҳолатҳо оё рух медиҳад ё ин ки ҳамин чизҳо нест аст. Лекин ҳамин дида истодаем ки қариб ки ин ҳолат ҳаманда ҳаст. Ҳамин ҳолат шуда мемонаду халос. Ҳарчанде ки шумо арӯсро ҳамчун духтар қабул мекунед, вайро ҳамеша дастгирӣ мекунед, ба вай шароит меофарид, лекин шуда мемонад ҳамин хел лаҳзае ки дар ҳақиқат ҳама чиз ӯҳдаи ҳамун келин ба шуда мемонад ки вай ба шумо ҳамин хоҳедам кӯмакатон расида наметавонад. Лекин ҳамина анакнун агар ки мехонад, вай келинам мехонад ҳамин чиза, мегӯяд ки ин чизи дар ҳақиқат ҳаётба будагӣ. Лекин баъзеҳо ҳастанд ки ҳамин шӯхӣ ҳамчун шӯхӣ қабул мекунанд, зиндагишон ба қабул намекунанд. ҳамина гӯё ки як кас навистааст, як масхарабоӣ нависта мондааст, тамом. ҳамин оё ҳаёти ман ба мешавад ман ҳамин ба вақте ки ҳамин ҳолат мешавад, худама дар кадом вай монданам мумкин, шароит монданам дар кор, ҳамина ман чӣ хел қабул карданам дар кор, ё аз ҳамин ситуатсия ман чӣ хел баромаданам дар кор, ҳамина вай дарк кардаам наметавонам. Бинобар ҳамин ҳам дуруст гуфтед ки мо бисёр муроҷиатҳо мешавад дар шӯрои муросо, ҳатто дар баъзе аъзоёни шӯрои муросоро ба оилаҳо мефиристонанд то ки дар як ҷо дида истода ҳамона оила кунанд, ё ин ки дар назди кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд маркази ваҳдати оила вуҷуд дорад ки ин марказ ҳам бо ҳамин кор сарукордор дорад ва оилаҳои зиёдеро ба муросо ҳам овардем. Дар ҳақиқат акунун мо агар ки шунавед як чиз, як ибора ҳаст ки вақте ки ягон чиза рафта тарғиб кардани шавӣ, ман мегӯям ки роҳи равиши нав ёфтан дар кор, роҳи равиши нав ягон кас намекунад, мана роҳи равиши нав мана ин ки мардум ба ҳамин теста рафта мерасад, намегӯяд дидед ки худ ба худ роҳи равиши нав пайдо шудааст. ҳамин ҷува ҳозир ман ҳамин ҷуваҳои дида истода бевосита ҳамин як саҳнаи исёни арӯсон ба хотирам омад ки дар ҳақиқат ҳам маршал кампир чӣ хел кампир буд, ҳамаи писаронашро арӯсонашро дар зери мушти худ медошт. Вақте ки як бор саҳнава ба вай нишон доданд ки зиндаги анамин аст, вай худаш дида худаш хулосии худаша бароварда аранкӯ ки то имрӯз шумо ба доираи ман рақс мекардед, мана акнун ман ба доираи шумо рақс мекардек мешавам. дар ҳақиқат ҳам ин чизҳои хонда чӣ калонсолон, чӣ хурдон, чӣ ҷавонон як хулосаи даркории амиқи ҳаёт ба зарура бароварданашон дар кор. Акун ин ба ақл, заковати истифода баранда дар кор аст ки ва як таҳаммул када, ҳал када, ҳазм када тонад вай ва яке ҳамин чиз барои чизе навишта шудааст. Вай ҳамин дарк кунад ки ина барои ҳамин навишта шудааст ки ҳаёти тувиам ҳамин чиз рух метиҳад. То аз ҳамин ҳаётат манами хел када истифода баргуфта. Бале мусоидати калонсолон масалан падару модари арӯс бештар мегӯянд инҷо барои муросо шудан дар ҳамон оилаи духтараш таъсири мусбӣ гузоштанаш мумкин ё манфӣ? акун духтарро ба роҳи рост ҳидоят кунанд беҳтараш нақс. Ин боз ҳамон насиҳат? Албатта насиҳатро мегирад ба гӯш? Мегирад. Агар фарзанди хуб бошад, нақс тарбия ёфта бошад, албатта аз гуфти падару модар намебарояд. гуфти падару модарро иҷро мекунад. ҳабба тайёр мешавад, тайёр фиристонад. Масалан ман муаллимаи забон адабияти тоҷик аз фанни ва маърифати олидора дарс медиҳам. хонандагони синфи даҳум ба ҳамин вақте ки ман масъалаҳои мегӯям, бачаҳо маъқул оянда шумо падарои оянда, модарои оянда ҳамин корҳоро кунитон гӯям, агар неш нодурушро дуруст кунам, гапатон дуруст маълум мегӯяд. Бисёр бачаҳо фикр назм баён мекунад. маъқул мекунад бачаҳо. хуб марҳамат ҷавонон, акнун сухан аз шумо чӣ гуфтаниҳо доред? Мо ҷавононро шунидан мехоҳем вобаста ба мавзӯи имрӯза. Кай ва дар кадом ҳолат дар оила муросо шуданаш мумкин? худ ки мо дар арафаи масалан оила бунёдкунӣ қарор дорем, бисёр маслиҳатҳои хуб гирифтам ва инчунин
аз маълимае ки нав ба ин бо ин кас шинос шудам ракат мекунам ки чизшона мун вашон группашона гирта ба модару масалан наздиконам равона кунам ва бармегардем ба мавзӯи имрӯза муросо ояндасозии оила. яъне ба фикри ман алон ҷавононе ҳастанд ки масалан шумо дар гузашта қайд кардед ки на он қадар ҷавонон насиҳатро гӯш мекунанд. албатта дуруст аст ки шахсан ман ҳам масалан намегӯям ки 100% насиҳати калонсолонро гӯш мекунам, аммо бисёр вақт калонсолон ба ман масалан агар насиҳат кунанд бисёр вақт сахт мерасаду хай маҷбур сабр мекунам ва гап намегардонам. масалан бисёр ҷавонҳо ҳастанд ки масалан насиҳат масалан гӯш мекунанду аммо дар дил майляш гуфта ё ки беаҳамиятӣ мекунанд. аммо имрӯза масалан дар ҷаҳони имрӯза ки ҷаҳони мо ватани мо низ кишвари мо низ дар арафаи ҷаҳонишавӣ аст, ҳама ҷо масалан илм техника пешрафт истодааст. ҳамин масалан телефонҳо ҳам масалан сабаб мешавад ки масалан як шахсро масалан ба роҳи рост ҳидоят кунад. танҳо маданияти истифодаи ҳамон шабакаҳои иҷтимоӣ ё худ ҳамон телефони мобилӣ бояд дар ҳар як шахс ҳамин фарҳанги истифодабариро бояд риоя кунем, донем. бале чунин аст. дар бораи насиҳати амма ба ҷиянаш гуфтанд ва муаллифаш инҷо Мияссархон Маҳмудова ҳастанд. ҳамин насиҳатро вақте мехонед бисёр як насиҳати аҷоиб аст. шумо шахсан шинос ҳастед бо ҳамин насиҳат? ҳамон насиҳата манам аз дар шабакаи дар группи телеграм хундам. якта ҳамкурси мо партизан, ман намедонистам ки ин кас ҳамон чизро навистанд. ҳозир ҳам ту гуфтанд ки ҳамон амма ба ҷиян аст, ҳам ту як зум дар хаёлам омад ки ҳамон насиҳат аст. дидед мо барои шумо чӣ хел имконияти қулайро фароҳам овардем. агар ягон савол дошта бошад ҳатто пурсида ҳам метавонед. вай беҳтарин насиҳат буд. агар духтарҳо баъзе аммаҳо ҳастанд ки духтарҳои арра ҳам мезананд, не ки вай амма беҳтарин амма буд. ин насиҳатҳо асlan беҳтарин аст. агар тарбия шуда метавонад ба муросо ба созиш оварда метавонад. метавонад. вай ҷияни худро хеле хуб тарбия мекарда. аммо вай агар ҳамон чиз мисол амал кунанд духтарҳо вай хуб мешавад. акнун аз нигоҳи шумо ҳамчун як нафар ҷавон агар ҳамон насиҳатро амма рӯбарӯ бо ҷиянаш нишаста ё модар бо духтараш нишаста ба духтараш мегуфт, вай қабул карда метавонист? ё ин ки маслан он чизе ки аз шабакаи иҷтимоӣ хонд маслан ҳамон насиҳатро, ин роҳи тарбия беҳтар аст ба фикри шумо шахсан? росташро гӯед фақат. албатта фикри шахсии ман ин насиҳати беҳтарин гуфта мегӯям ки насиҳат дар амал нишон диҳем, ин беҳтар аст. агар ҳамон амма ё ки ҳамон модар дар ҳамон оилаи худ ҳам хел муносибат кардагӣ бошаду ҳамон ҷиянаш ҳамоно дар аммаш дидагӣ бошад, ҳамон корҳоро ба фикри ман бештар ин чиза истифода мебарад аз гуфтана. мисол аммаш мегӯд он ту, холаш мегӯд он ту, ҳамсояш мегӯд бор дигар гап, вай аёд мебарад. агар чашми худаш ки дида бошад, хушбахти аммаша дар ҳамон оилаш дида бошад ки ҳамин корро карду, вай хушбахт шуд. аз ин бармеяд ки манам равам ҳамон оилам ба ҳамин корро кунам, манам хушбахт мешавам. ҳамон навиштаҷот тарбия карда метавонад духтараконро? метавонад. агар ҳамон аммаям агар дар вии худаш истифода бурда бошад, дар ҳаёти худаш пеш аз ҳама ҳаёти ҷиянашам агар як бор ақаллан 50% дида бошад дар аммаш, албатта ҳамин чиз. албатта вай аммае ки мо навиштем аммаи идеалӣ будан он кас. аммаи худатон ин насиҳат ба шумо буд. ин ҳамин насиҳат буд. аку обу ранг додим албатта, лекин ин насиҳат буд. ҳамон амма 85 сол умр дидан, 5 нафар фарзандшон буд, беҳад оилаи калон, оилаи аҳл, оилае ки дида аз хушбахтии ҳамонҳо истифода бурда ва ҳои оилаошон як дастурамалӣ тайёр буд барои зиндагонии ман. ва ин дастурамал ба ҳаёти шумо дар ҳаёти минбаъдаи шумо ба кор омад. агар масалан калонсоло насиҳат кунанд, ин як роҳи дигар аз нигоҳи ман. аммо ҳозире ки мо масалан ҷавонҳо масалан умуман ҷомеа рӯй ба интернет овардааст, анамун навиштаҷотҳое ки масалан дар интернет мебаранд, шахсан ман масалан истифодабарандаи фаъоли фейсбук ҳастам. бисёр каналҳое ки истифода мебарам, якташ масалан аз ҳар зовия аст, бисёр чизҳои тарбиявӣ мекунад, масалан бисёр аз ҳаёти ҷомеа гирифта дар постҳояшон нашр мекунад. инчунин як боз ва ҳаст клуби падарҳони ҷавон аст, ҳамин низ масалан бисёр маълумотҳои нав мепартод. ман масалан маҳкумкардин нестам, масалан вайҳои насиҳатҳои калонсолону маҳкумкардин нестам, аммо ҳамин постҳо ва публикасияҳое ки ҳастанд рафта расиданаш ба ҷавонон тезтар аст, наздиктар аст ба фикри ман. ва албатта дурусташро қабул мекунед. албатта чунин аст. масалан як корро масалан падарам ё ки ягон шахси наздикам якчанд сол пеш ҳамин кор ҳамин хел мешавад гуфтагӣ бошад, мумкин ман аҳамият надода бошам, аммо баъди якчанд сол масалан ҳамин чиз ягон ҳикоя рӯбарӯ мешавад ё аз ҳамин мехонам ки бояд ҳамин корро кунӣ, ҳамон чиз масалан ба ман ё ки ба ҷавонон
тезтар мераса. фаҳмо духтаракон чӣ мегӯед? марҳамат. аввало ассалому алайкум барои ҳамаи шумоён. чӣ тавре ки устод муродии хуҷандӣ гуфтаанд, аз ҳама зиндагии зебо ин зиндагии бо маърифат аст ва аз ҳама шодии беҳтарин ин шодии оила аст. ман сухан дар бораи маърифатнокӣ ронданам, зеро агар духтарак ҳам бача бо маърифат бошад, соҳиби илму заковати худ бошад, он метавонад албатта оилаи мустаҳкам барпо кунад. зеро падар ва модар чӣ тавр бошад, фарзанд ҳам ҳамин тавр мешавад. ва гуфтаниам, барои чӣ ин қадар духтараконро барвақт ба шавҳар медиҳанд? духтаракон нав мактабро тамом мекунанд, 17-18 сола шавҳар мекунанд ва боз дар инҷо суханҳое меоянд ки хушдоман норозӣ аст, ӯ таом тайёр карда наметавонад, корҳои хонаро намекунад. шахсан шуморо ба ҳамин оиладорӣ дар оила тайёр карда истоданд дар хона? албатта курси аввал мехонам, вале оилаи ман ба ин кор маҷбур намекунанд. мегӯянд ки аввал хонданро ёд гир, университетро худам дар донишгоҳ староста ҳастам ва сардори гурӯҳ ҳастам. мегӯянд ки аввал то аввалу дараҷа бояд хонӣ. вақте ки ту бо маърифат мешавӣ, масалан вақте ҳамин дар зиндагӣ мебинанд, воқеиятро нигоҳ мекунед, ҳастанд оилаҳое ки маст вақте ҳамин арӯси хона ин ё он кори хонаро ба сомон расонида наметавонанд, аз паси ҳамин ҳам аз барои ҳамин ҳам ҷанҷоли оилавӣ сар мезанад. албатта ин суханҳои муаллима рост аст. акнун дар оила ин қадар корҳои вазнин надорем. таом тайёр кардан, ҳавлӣ, тозагӣ, ин кори ҳар як духтар аст. ин масъулияти албатта ин масъулияти ҳар як духтар аст. бояд ки аз хурдӣ инро ёд диҳанд ва ман ҳам ёд надорам ки як синфи 7-8 будам, аллакай таом карданро очам ёд дода буданд. боқӣ мондаашро боз дар давоми ҳаёт меомӯзем. зиндаги худаш меомӯзад. албатта касе масалан ҳамин донишгоҳи зиндагиро хатм карда баъд аз сари нав ба зиндагӣ ворид нашудааст ки пурра омӯхта шуда бошад, онро масалан бо ҳамин ҷараёнаш масалан меомӯзед. дуруст? хуб муросо пеш аз ҳама дар оила хуб аз ҷониби кӣ бояд бошад? муросо бояд кӣ бояд оиларо ба муросо ба созиш орад? аввало дараҷа сардори оила ин мард аст. агар мегӯянд ки келин ин хел аст, келин вай хел аст, аввал бояд писари худро тарбия кард. оё тайёр аст барои оиладорӣ? ҳам аз тарафи маънавӣ, ҳам аз тарафи иқтисодиву иҷтимоӣ ӯ метавонад ки оилаи мустаҳкам барпо кунад? оё ӯ метавонад ҳамсари худро ҳам пӯшонад, ҳам хӯронад, на аз ҳисоби падару модар зиндагӣ кунад? яъне ҳамеша арӯсонро гунаҳкор накунанд, назаре ба фарзанди худ ба писари худ ҳам намоянд. албатта ин аввало дараҷа. аввал мард худ бояд омода бошад. мард ки омода мешавад, ӯ метавонад ҳамсари худро ба роҳи худ барад. имрӯза хушдомандҳоям пеш аз ҳама интизорӣ аксашаям диданашон дар кор. мо пеш аз келин кадан интизорӣ мекашем. мо хушдомандҳо келин бояд чақон бошад, сабсафед бошад, мӯй дароз бошад, ҳама кора тонад, хондагӣ бошад, оли маълумотдор бошади зиёда. мо интизорӣ мекашем. набошад чӣ? барои ин мо бояд тайёр шуда намо дар кор. имрӯз ки акси ҳаминам шуданаш мумкин. дар навбати худ ҷавонҳоям духтарҳоям якҷо масалан шавҳар мекардагӣ мешанд, бошадашон зиёдтар. оила мерам ки оилаи доро бошад, ҷавон соҳиби мошин бошад, хондагӣ бошад, маро дар рӯи кафаш нигаҳ дорад, хушдоманам барои ман ин ту кунад, он ту кунад. интизорӣ мекашанд. лекин акси интизорӣ ва тайёр нестем мо. набошад чӣ? барои ин мо пеш аз ҳама худамоя тайёр кунем. ҳар як чиза аз қисмати пешонӣ донем, худамоя пеш аз ҳама ба ҳамон омода карда, ин хел ҳам шуданаш мумкин. барои ҳамина бароҳ мондану барои ҳамина пешгирӣ кардан чӣ бояд кардан роҳаша агар ковиму се калимаи сеҳрноке ки дар ҳамаи оилаҳои тоҷику тоҷикистонӣ ки хеле бо ҳамин роҳ ба муросо медарояд, агар мо ҷавон духтарон ҳамина пеша кунем, агар албатта вай оила муросо медарод. хуб шудааст, мебахшед, ман нафаҳмидиам, дигар такрор намешад. боқӣ ҳама ҳеҷ. ҳама вақт идеал намешад. ҳаёт ба ҳамин хел ки хатогӣ мегузарад. а пироям, а ҷавоноям хатогӣ мегузарад. барои ҳамин гузашт карда тавонистан, ин пеш аз ҳама ба муросо овардани оила.
имрӯз мо агар гузашт карда натавонем оила муросова наметаром ҳар якта хатогия мо хусусан калонсоло агар гузашт карда тавонему парвардигор баям аз ҳама хислати беҳтарине ки барояш писанд аст ин гузашт карда тавонистану гуноҳи як каса бахшидан барои ҳамин агар мо имрӯз модарон уман калонсолон ҳамина барои худ пеша кунем гузашт карда тавонем дар навбати худ ҷавоноям имрӯз ҳозираҷавоб ҳастанд ҳамин албатта якдигаро фаҳмидан мумкин ҳама ҳолат ба роҳи муросо ҳаст фақат дар дасти худи инсон мақсад мегузорӣ ки ман оила барпо мекунам хушбахт мешам ҳатман соҳиби фарзанд мешам дар оянда оилаи намунавӣ мешам ҷавоно пеш аз оила бунёд кардан агар худашон ба мақсад монанд ҳамун мақсад ба ҳаракат мекунӣ ки ҳамун мақсадат ба расӣ ҳамун цел ба расӣ агар ҳамун мақсадат ба мерасӣ ту хушбахттарин инсон ҳастӣ дар кадом вақт муросо намешавад дар он вақте ки ҳама дар оила ҳама шахсият ҳастанд вақте ки шахсият ҳис мекунад ки вай истифода мебарад зӯроварӣ мешавад таҳқир таъна пас задан инкор кардан поймол кардан он вақт муросо намешавад یعنی سرحد باید باشد. بله. ما مراسا کنید میگم بسیار خوب است لیکن هر چیز معیار دارد و وقتی وای از معیار گذشت الکی تا که حادثه های ناخوش نشود باید ما سری وقت استیم. بله اگر همین حالت ها شود حالت های این خیلی وزنینن شخصیت ها به حالت های وزنی پسیکولوژی گرفتار میشن. این حالت های بحرانی این نفرت بدبینی بخشیده نتوانستن گویم جهل فعل که این حالت های وزنین هستند که سازش کردن در این وقت. بعد میدونید که در وقتی که نظام میشود پهن شود چقدر و چکورتر ریشه دواند برطرف کردن اون خیلی مشکل میشود. نکن پیشگیری گفته استاده معلمه همیشه ما پیشگیری میکنیم گفته به حیات همون جوانان دخالت کرده استیم عاقبت چی میشده باشد یا اینکه به جوانان بیشتر اگر آزادی دهیم چی میشده باشد به فکر شما؟ از جوان ها البته همرتیفی زمانن. ما یک دوره های به کلان شدیم که همین قدر امکانیتی یک بازی تیار نداشتیم. وقتی که ما حیاتی مستقلانه کردیم و یک بازی تیار نداشتیم و یک دستورالعمل نداشتیم. لیکن این جوانان به ها جوانانی خوشبختند که امروز اینها یک دستورالعمل های تیار دارند. اینها خودشون من باوری کامل دارم که همین جشتگی جوانا الهیده زندگانی کده میتونن. الهیده نوابسته از ما نه. الهیده خودشون یک اویله‌ای مایدکک شده زندگانی کده میتونن. مستقل شده میتونن اگر ما کمتر امین یک سالهای یک سال دو سال سه سال از جهتی اقتصادی اگر اینها دستگیری کنیم اینها خودشان میتوانند الهیده از پدر مادرشان الهیده مثلا از خیش تبارشان خودشان الهیده یک دولتی مایدکک برپا کرده خودشان زندگانی کنند تا حتی وقتی فرزنددار شدنشان بیام یاردمی ما و اینها محتاج نی ما فقط از جهتی اقتصادی میتونیم اینها یاردن داده. اینها گفتم که هر یک دستورالعمل دارند که در جمع فرزنداشون میتونن خودشون کلان کده. این چیز برای اینها دسترس. یعنی دخالت از حد زیاد کلان سالان هم جوانان رو شاید مراسو رو از حد زیاد غمخوری هم این همین حاضر جوانا نمیفورد. چون که اینها خودشون دستورالعمل دارند. ما نداشتیم ما محتاج بودیم. مثلا خوشدامن ما بچه‌مون نگاه کردیم ما رفت انیورسیت خونده بیم. یا یگان کار کرده بیم نیکین این جوان ها اینها علاقه نقشه ها کشیدگی نقشه ها تیار از روی همین نقشه باید که زندگانی کنن مثلا به عروسی خودتون به پسر و عروسیتون بیشتر آزادی دادگی هستید میتونید بله همین کیلین کردیم خیلی یک شرایط شد که باید که ما وهای اینجا مونیم خودمون رسی رویم بود موندیم همگی یک ماه زندگانی کردیم ما رفتیم دو سال خودشون زندگانی کردن بعدی که یک ماهی که من اونجا رفتم شوهرم گفتن که دو تا جوان مونده اومدیم بعد یک ماه خدا نخواهد که یگان حادثه شود یا اینکه یگان یک دیگر نفهمی شود اساسا اویله های ما خیلی برپا میگردد پدر و مادرشون عروس میآورند پسرشون به پیشنهاد میکنن پسرشون 10 تا 15 تا 20 تا یک تاش معقول میکنن
ҳамин хел арӯзкунӣ домодкунӣ ин акун расми хуби тоҷикони мо ҳазор ҳамин бачаҳо ҷавоно савримени бошанд мегӯянд ки шумо ёвед мо ваи шумова бовар мекунем ёфти шумова ҳамин дилҷӯси шумо бовар мекунем чунки модар ҳама вақт арӯса худашба монанд када меоядписарашбоям ҳамин хел арӯса мехоҳад ки худашба монанд бошад ҳама ҷиҳата ҳам феъли хояш ҳам касбаш монанд бошад барои ҳамун вақте ки мо ҳамин ҷавонои худамои монда рафтим 2.5 сол ваҳо нағз зиндагонӣ карданд ҳамин хулоса бардам ки ҳозира ҷавонҳо худошон алоҳида аз падару модарошон зиндагонӣ карда метавонанд аҷоибот зиндагӣ мекунанд мумкин ки якдигар нофаҳмӣ шавад лекин агар инҷа ҳамин сарвари оилаи ҳамин майде ки агар мард бошад дипломат шуданаш дар кор ҳама вақт дипломат агар ҳамин оилаш ба шудагии камбудия бироварда падару модари худаш ба нагӯд ё ин ки агар ҳамсари худаш ҳамин хел тарбия кунад ки ҳамсар ин барои ҳар як мард амонат дода мешавад аз тарафи худованд ҳамин амонати худаша ҳамин хел тарбия кунад а якумин рӯз агар фаҳмад ҳамсари худаша фаҳмаду агар ҳамун ҳарчи ки оилашон ба мешуду мобайни худашон бамонад ҳамсар хони падару модараш набарад ҷавон хони падару модараш набарад худашон ҳал кунанд бисёртар ҳамин вақт ба ҳамин мушкилиҳое ки дар ҳамин оилава мешад ин бисёртар ҳамин ду ҷавона наздиктар мекунад мушкилиҳо акун агар шахсиятба гузашта нашавад бояд ки ҷавонам шахсияти занашба нагузарад занашро ҳам ҳамин хел ҳамсари худаш ҳамин хел тарбия кунад ки шахсияти худашба гузаштан ба ҳамин ҷавонҳо намонад ҳамин чӣ хел кунанд ки оилава агар худашон лидер шудан хоҳанд бояд ки ҳамин ҳамсари худашона худашон ба мутобиқ кунанд падарашон ба не бояд ки падарашон ба маъқул нашавад ё ин ки модарашон ба маъқул ё ин ки хоҳару додарашон ба маъқул шунаш дар кор не бояд ки худашон ба маъқул шавад агар ҳамин зан дили шавараша ёфтанӣ хоҳад вай ҳама кора мекунад дили хушдоманаша меёвад дили хусраша меёвад дили ҳамаша меёвад агар ҳамин оилава ҳамин ёри вафодори худаш ҳамин деволи мустаҳкам шуда қафош баистад дигар вақт ҳамаш нағз мешад фаҳмод ташаккур саломат бошед ва дар фарҷом пешниҳодҳо бошад марҳамат ба хотири мустаҳкамии оила пеш аз ҳама аз кӣ вобаста аст ва чӣ бояд кард дар инҷо маълума хаҳд карданд ки бачаҳо ба вақт зангро медиҳанд мисол шахсан худатон дар синни чандсолагӣ оиладор шудан мехоҳед худам ҳаёт рӯзи дар айни ҷавонӣ 22-23 як ҷиҳат ҳаминаш беҳтар ки дар ҷавонӣ мисол оиладор шавам уже бачаҳое ки мисол кӯча мегарданд ё бо корҳои вай ки буд уже понятияшон фикронишон уже дигар мешад фикри оилашон намекунанд уже ошнобозӣ ин хел корҳошон мемонад ва дар вақти фарзанддор шудан уже вао кор мекунанд ҳастанд мисол ҷавоно бачаҳое ки синни солшон калон шуде ки баъд зан мегиранд сони ҳамин ҳолатанда уже калон мешаванд бачадор мешаванд то он даме ки бачаҳои вао калон мешаванд синну соли инҳоям калон мешавад уже инҳо ва қобилияти коркуниҳошон суст мешаванд барои ҳамин бачаҳоям ба вақт зан гиранд беҳтар ҳамон ба ки то вао кор мекунанд то бачаҳошон калон мешавад яъне ҳарчи барвақттар масалан 23 зан гиранд оиладор шаванд бештар масъулияти смекардагӣ мешаванд масалан аз ҳисоби ҷавонӣ онҳо ба номуросоӣ роҳ доданашон мумкин аст аз рӯи мушоҳида инҷанда бо мегӯям ки хушдомана ҳозир амехе гуфта бошанд ки падару модарон мо ёфта метиҳанд ку мисол модарон амехе келинои мекована я агала келин мекованд падару модаратон интихоб кунанд албатта қабул мекунад қабул но инҷанда вай ки бисёре хушдоманҳо мегӯям ки бачаам бекор ҳамин гурон додам ҳамина гурон додам бачаамба ё зан гурон додам хай шумо ҳамиқадар ахирти духтаро келина интихоб кардид духтаре аввал мисол камудиш буда шумо ҳамчун модар қабул карда гифтид камудиша ислоҳ кунид буд добр тоқат кунид хел мегӯям ки сабаби шумои вазбин шавид мегӯям ки ин пешниҳод ва пешгирӣ карда истоданд ба хотири марҳамат ба вақтар зан гурон дода мисол бачаҳошоно сабоб доданд волидиам гуфтошанд ки ҷавоно и қобилияти насиҳатгӯшкуниҳошон нест албатта ки инҷа насиҳат мекунанд баъзе касба сахт мерасад ҳамун насиҳата мисол ҷои нағзашкӣ ё не насиҳат ҷои мисол ветона хоҳиштона пешниҳод кунед ё насиҳатошон монеагӣ ки пешниҳод мешад ҳамуна мисол веи нағзашкӣ бачаам ҳамина
این دفعهش فکر کنیم یا همین حاضر ما وای نه همین نمیکنی تو درکار نه همین навиштаҷот ё насиҳатҳое ки навиштаҷоте ки характери насиҳатӣ панду ахлоқӣ дорад аз они муаллиф муяссархон маҳмудова масалан шумо қабул карда метавонед ҳамон албатта чунки ҳозир ман фаҳмидам ки ваи дар саҳифаи фейсбук ҳозир нав пайваст шудам ин одаме ҳар дар оянда мана хонда истода чихел ки оз мо худомо ҷавон нав тайёр шудосим ҳаракати иншоалло оиладор шавем қабул карда меша ман чанд қадар суханҳоро гӯш кардам лекин мехостам ҳамроҳ кунам вақте ки оила барпо мешавад зан биёед мисол мегирам занро ҳар чизе ки агар зану шавҳар бо меҳр бо муҳаббат бо якдигарфаҳмӣ пайдо яъне созиш медиҳанд ҳеҷ кас дахолат карда наметавонад агар якдигарфаҳмӣ байни онҳо бошанд чӣ хеле ки мияссархон гуфтанд агар онҳо якдигарро фаҳманд агар онҳо якдигарро дӯст доранд ба қуллаҳои баланд мебароянд мешавад дар ҳаёт масалан пеш по мехӯранд ягон чиз ба тӯҳмат мешунаванд дар ҳаёт ягон кас сахту зорӣ мерасанд лекин ба қавли пештараҳо ки танкочӣ намебаромадагӣ нест аз ҳама роҳ баромада мешавад агар босабр бошад ба тоқат бошад гӯш андозад роҳи муросо яковад ёфта баромада метавонад агар одам беҳтаринаша келин мекунам хубтаринаша келин мекунам гуфта ба қавли гуфти ҳозир ҳамомо кофта ҳамона ёфта келин мекуниму се мава аллака вай намешад вай ганда вай фалон омонид вай ба вақтим аз рӯи психологӣ вай аввал хобаша гум мекунад вай аввал якбор хӯяша гум мекунад эркагиша гум мекунад чӣ хеле ки аз хони модараш омӯхт баъдан оҳиста оҳиста вай ҳама чиза меомӯзад ва хаёли ман вақт додан дар кор аст вақт додан лозим марҳамат шумо ба фикрам зид ҳастед ба ин андешаҳо дар ҷавонӣ дор пиронро азиз то азизи дигарон гардӣ туниз чӯ сабабаш чизе сабабаш ин ҳамин ки албатта бояд ки мо ҷавоно пиронро азиз дорем инҳои таҷрибаи ҳаёташон калон қайноҳо мана ҳамин падар арӯз модар арӯз албатта инҳо ҳаёта дидагӣ инҳо домани пулчиқин буда келин мекунанд ҳамтунем инҳо келина мекунанд ки хушбахтона фарзандигӣ қабул мекунанд инҳо хушбахт бошаду хушбахтона зиндагӣ кунанд ман чӯ ба такрор мегӯям дар ҷавонӣ дор пиронро азиз то азизи дигарон гардӣ ту низ барое ки оянда ин фарзандои мо фарзанддор мешаванд оянда ин фарзандои мо келиндор мешаванд келинои инҳо як рӯз ҳамин муносибате ки келин мекунад албатта келинои худошоме ман ҳаёт ба ҳамин чиза дидам як лаҳзае ҳаёдам намебурод ман қайном ба чӣ қадар муносибат кардагӣ бошам агар ҳамин муносибате гифтам келина вақте ки моҳои шавҳар медодам падару модаромо як синфи нӯв будам ки 10 будам гуфтан бачаам акун ту оилава тайёр шуданат дар кор зиндагӣ ва як хонаводу мери вай дастархони вайҳо чӣ хел авқот мемонӣ масалан вайҳо мана ин ошпази духтарам ман ту пази сам войсаб ягон чиз мехоҳанд дилхости ҳамнои ту када монданат дар кор дастархон ба ту чизее када мемонӣ бачаам ман мехоҳам ки ту оила ва ҳамон хонаводае ки мери ту тайёр бошӣ ман дар ҳақиқат якбора тарс гифт мана ки фаро гифт ки ман хонавамо дигар муҳит бамерам вай муҳити тамоман ман ба ошно не ман ба бегона ман чӣ лозим гуфтем ко мо я падару модаромо шавҳар баметиҳанд вай давраҳои мо акун 40 сол пеш мана имрӯз ман чӣ хел хулоса ба имрӯз ҳаёти имрӯзи меояд ё не ин ҳаёти имрӯза бо мегӯем ки таълиму тарбия дар кор пеш аз ҳама таълиму тарбия набошад вай оила намешад чува ҷавонои мо ҳозир аҳамият писанг намекунанд қайноҳошона келинои мо ҳозир аксарият ҳозир ҷудо шудасиям омдосиям мо гуфтосиям ко чува ин навбат шӯрои муросова 19 оила омсодиянд якта не дута не мо хулоса буровардим ки пеш аз он ки ин духтароя мо бояд тайёр кунем охе ман бо мегӯм гашти баргашта мегӯм ки пеш аз он ки мо шавҳар ба духтарои тим духтара шавҳар ба надода модар ҷон чӣ хел када мебарад вай пага лаънатша нашунавад
آخه ما خود میبخشید من شما اوقات یاد میتیم کار میبخشید آخه چخیل به اوقات 18 سال و 19 سال میکنید یک تا خوراک پختن دادن نتوند خانه دوادو دیدیم ما اویله و همه رزبار اویله ها شداست ما دیداسیم که اویله و خوراک پختن قینا میگوید که من تاکه اوقات اینو پخته میتیم برای همه مراسا مقصد اساسی ما که این آیله های سازش به دراریم و همین خشتامن هایی که میگویند که یک خوراک که تیار کرده نمیتوند کوشش میکنید که همین آیله ها رو به مراسا به سازش البته اکنون من فکر میکنم که مثلا پخته نتوانستن خوراک این هرگز باعث جداشوی آیله ها نباید باشد ما حتما خشتامن ها ما باید تربیت کنیم عروسان خود را و همان عروس ایدئالی را جایش باید ما خودمون باید سازیم ما باید خودمون سهم گیریم و کمتر باشد هم یک مهنت کنیم حرکت کنیم من همین چیز به مثال شده میتونم جوانان خرکتر مرحمت هر یک انسان یک شکل تیار کنی خوراک خودش دارد که یک همین آشی پلو تیار کنیشه 7 کس مونید 7 دیگه با 7 خیلی تیار میکنند انا همین عروس ما گرفته میبیم گفتن در حقیقت تعریفی کرده و یه تماقل کرده دروازش به رفته گفته تولد کرده گرفته میبیم خانم ها گرفته میبیم انا کنون ما باید خودمون باید همون اویل ما موافق کرده خوراک خودمون مطابق کرده مثلا منم عروسم همین صنفی 11 تمام کرد و همین خیلی شد که همین دختر که من عروس کرده آمدم حتی دانشگاه با از خانه من داخل شده 5 سال خواند و یه نامه کمال دیپلم سرخ کرده تمام کننده من فرزند 2 نفر فرزنددار شدگی بود و هم دختره که جوان بود یگون چیز تیار نبود لیکن آمد من آموزاندم اون چی که خودم و امروز وای همه چنان خوراک میپزد که همه حیرت به میموند و همه خویشاوندانش به هم همیشه میگن که همین خوراکای بالا لذیذ شما یاد گرفته است این دختری ما گفته در حقیقت آخر و این یک باعثی جنجال کرده کله برآورده فرستانده بعضی خشتامن ها هم نازک شدن شاید دختر قبول کنیم همونا دخترام اکن در حقیقت منم دخترام به این خیلی یاد داده شوهر به دادگیم نه عقل و ذکاوتش کردی مثلا دخترچی دویم من گفته بود که ای جامن صحرا و دادید و یک بار به من نگفتید که تنور به علاو مانید گفته وقتی که من یک هفته عروس بودم قینایم گفتن که خمیر کردیم و تنور به علاو مانید من تنور علاو مانده تصویرش نمیدونم نزد عروس تنور برفتم حیران چیکار میکنم یک هیزم آوردم دویمش برفتم یک دخترچی مایدکی که همخانه گفته است که تنور ما یک تا وای کدی هیزم کدی میتصوت هم تو می انا این دخترچی استفاده بردم گفت شما چیکار میکردی تو اینا نکنم گفت تنور یک بار سیاه شد من ترسیدم گفت که سیاه شد تنور چشمش شد حاضر انا سیاه شد حاضر انا کنم صفحه سرخ شوی سر میکنم انا فهمیدم که گفت با یک بار تنور سیاه میشد تو بعد از سرخ شده میتصوید است یعنی زندگی حیات خودش تربیت میکنه اکن این به میتونن نمیتونن همین عروسه کدام وقت ما چی کرده نمیتونیم قبول کرده اگر وای یگان بیماری گذرانده داشته باشد که همون پسر ما و آینده فرزندش به ضرر بیارد وای که دیگر علاج زندگی کردن فرزندی ما شده نمیتواند همین به ممکن گسیل کردن خیانت کار باشد مثلا یک دستش قلب باشد خیانت دیگر راه عروسه خودم و فرزند خودم رو باید قبول کرد و هم فرزند است و هم خیلی که گفتن پدر و مادرش یک محبت کردی ارکه کلان کرده است همون فرزند خودمای ما هم ارکه کلان کرده بودیم همون قبول کرده توانستن ما در کار و عروس من از فرزندم دوستتر میدارم چرا؟ وای همیشه نزدی مننده همین من از کوچه درام دو آمده یک تا ارون بوسه که در سمکه منو گرفته میرود برای من کفایه همین است آخه وای پسری منو پر تا چی میکند همه کارش همه اینجقش میبردارد برای وای بس یعنی مراسا در اویل بیشتر از خوشدامن البته چون که خوشدامن قفقاق دیگه تشکر سلامت باشید بسیار خوش استقبال کردم تشکر زیر نوای یار یار به هر یکی مایه کلین کده آمدگی خوشدامن ها و رحمت
хуштоман ҳам аз он рӯзе ки писараш ба дунё меояд ҳар як дуова ё ин ки занҳои калонсол дигар одамҳои илоҳим келини навз ба муносиб бенад гӯянд гап назада даруни дилаш ба илоҳӣ мегӯянд аз сандуқи модараш барои ӯ додаги ҷиҳоз орзу када ман бар ин писардор шавад гуфта албатта ягон дастархон ё либосворӣ гирифта мемонанд чизҳои хушрӯе бенанд якта аз ҳамин келин бигиранд гуфта албатта харида мемонанд то ҳатто писараш зих кунад ҳам илоҳим келини нағз биёду ҳамина эб кунад гуфта дуо мекунанд хостгорива рафта аз шарм дошта не чизе гуфта натавониста сурху сафед шуда ё нишон ба ёрдамчӣ гирифта меранд келин кадам баъд рӯякаш гарм шавад писарамба шарбат бар ин ширин шавад гуфта косаи аз ҳама хушрӯй ба наводчой карда мемонанд ки арӯсаш хӯраду ба муродаш расад баъди келин хонаш ба омадан чунон хурсанд мешаванд ки аз кор омадаравон якта шоколад бошад ҳам гирифта келинам хӯрад гуфта як чети сумкачашон ба партофта мемонанд аз ҳамаям таксикос шавад бачаам дилатон ягон чиз ҷояд дарогӯед наберама дилаш меҷояд дия гуфта бехуд мешам анавай набера ки таваллуд шуд хуштоманҳо гир гир парвона гирди як бурда гӯшт ба сони як тағора чалпака карда дари одамҳо ва тақсим карданашона намегӯед томме оча шудам гуфта охир хуштоман ҳам модар дили модарӣ дар даруни синааш метапад вай ҳам шуморо дӯст медорад бо сад умеду орзу келин мекунад аз шумо чизи бисёр намехоҳад як чеҳраи хандону як лафзи ширин саҳар аз хобаш хеста фарзандони худашро дуо мекунаду дар охир ҳамин келинамам тану ҷонаша соғ кун ман баям инсоф де мегӯяд агар як бор ним бор феълашон омада сарзаниш карда монанд буваҷон надонистиям ин дафъа хости шумо бо ин мекунам гӯйтон олам гулистон ҳамин хуштоманҳо ҳастияну мо шавҳаромо ва эркатой ҳамин хуштоманҳо ҳастияну мо таҷриба меомӯзем ҳамин хуштоманҳо ҳастияну мо зани занон ё неме марҳамат агар суханҳои ҷамъбастӣ бо пешниҳодаш бошад мешунем дар ҷодаи ҳамин мустаҳкамсозии оилаҳо аз постҳои мияссарахон маҳмудова рӯзе дар як чорабинӣ менишастам дар чорабинӣ тантанавӣ як нафар ки дар вазифаи хеле боломақом кор мекунанд бароям сухан карданд ки ҳамун мияссарахон маҳмудованро медонед постҳояшро мехонед ман гуфтам бале он кас гуфтанд ки ман дар таҷрибаи кории худам барои муросот додани оилаҳо истифода мебарам ва бениҳоят ҳар як пости ҳамун касро интизорӣ мекашам ки дар пости ояндашон дар кадом мавзӯъ мегуфта бошанд агар ки ҳамин мияссарахон ба хуҷанд биёянд ҳатман маро бохабар кунед ки ман мехоҳам бо он кас вохӯраму оиди масъалаи кориам як дута пост мехостам фармоиш диям яъне мисолҳои зиндагӣ дар он кас бисёр аст бисёр аст барои ҳамин ва ё маҳз дар ҳамин самт кор мекунанд дар самти муросот додани оилаҳо барои ҳамин бисёр хоҳишам карданд аз ин хулоса мебарояд ки постҳои шумо ҷиҳати тарбиявӣ доранд дар самти муросот додани оилаҳо бениҳоят таъсирбахш ҳам ҳастанд гарчанде шӯхиомез бошадам хеле таъсирбахш аст мехоҳам ҳамеша оилаҳо бо меҳру муҳаббат бошанд агар меҳру муҳаббат дар оила бошад ҳамдигар фаҳмӣ мешавад ҳам боигарӣ мешавад ҳамаш мешавад дилбарона дил зи якдигар баред бо муҳаббат зиндагӣ бар сар баред бале ташаккур саломат бошед марҳамат ҳар як инсон ҳаёти худаш ба як идеалӣ муайян дорад бояд ки ҳамин идеалӣ муайяни худаш албатта падару модараш бошад ё мана аммои холаош бошад наздикони худаш бошад ман ҳамин ҳаёти худам ба идеал кардам ҳамошона албатта идеал як кас мешавад лекин ман идеал кардам ҳамошона аз амаам як шоха гирифтам аз падару модарам вазбинигӣ гирифтам аз хуштоманам чихегам хонава як муҳити идона ҳама вақт ташкил кардана аз хушноманам ёд гирифтам ҳамин хел карда ҳамашон кам гирифта аз ҷӯрабояко ақумри хола ақумри буча ҳамашон кам гирифта ҳамин хел як оила барпо кардем
оилае ки ядригоҳшона мефаҳманд, оилае ки муҳаббат инҷува ҳукмрон. Барои ҳамин ҷавонова гуфтанӣ ҳастам ки ҳамин оилаатон фақат ҳамин дилатона монда, меҳратона монда, зеҳнатона монда. Агар оила бунёд кунед, албатта вай оилава як фазои идона ҳама вақт шумоя пешвоз мегирад. ҳар доим бо ҳамин аз меҳру муҳаббат таваллуд мешудагӣ фарзандҳо ваҳо бо худашон дигар хел мешаванд. Ина бо ҳоли худатон мефаҳмитон. саломат бошед. Аз суҳбати имрӯза ман боварӣ дорам ки боз барои эҷодиёти минбаъдаи худ шумо боз як чашмаи илҳом ҳам гирифта тавонистед. Ташаккур аз шумо ва аз ҳама муҳимаш шумо бетараф нестед. Бетараф нисбати ҳамин оилаҳое ки шояд низоъ доранд, шояд ҷанҷол доранд ва ба хотири бартараф намудани онҳо як роҳи хуби тарбияро ҳам ёфта тавонистед. Воқеан ҳамаро даъват мекунам бетараф набошанд, дасти ҷамъона ана ҳамин проблема, ҳамин мушкилоте ки имрӯз дар ҷомеаи мо ҳаст, сатҳи ҷудошавии оилаҳоро коҳиш доданамон мумкин аст. боқӣ барои иштирокатон бори дигар сипос. То барномаи дигар дар амони худо бошед. хайр.